дар вилояти Суғд давоми 6 моҳаи аввали соли 2021 165 килограмму 720 грамм воситаҳои нашъаовар мусодира гардидааст. Мусодирашавии ин навъи мавод асосан аз ҷониби кормандони раёсати агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратии вилоят амалӣ карда шудааст. хабари мазкурро сардори раёсати агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Фаррух Зиёдзода ба хабарнигорон пешниҳод намуд. раёсати агентии 7 килограмму 200 грамм, раёсати вазорати корҳои дохилӣ 103 килограмм, раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ 15 килограмм, шуъбаи мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккил 39 килограмм, шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт 45 грамм мусодира гардидааст. طبق نشاندادها افزایش مصادره مواد مخدر از جانب تمام مقامات حفظ حقوق ولایت دیده می شود. از مقدار عمومی واسطه نشادری مصادره شده 3 کیلوگرم و 862 گرم واسطه نشادری سخت تاثیر نوی گیرین، 10 کیلوگرم و 632 گرم افیون و 151 کیلوگرم و 195 گرم واسطه نشادری گروه بانگدونا تشکیل می‌دهد. тавре аз нишондодҳои боло бармеояд дар давраи ҳисоботӣ мусодираи воситаи нашадори нави героин 3,8 маротиба ва воситаи нашадори гурӯҳи бангдона 51,7% афзоиш ёфта, маводи нашъаовари нави афюн бошад 4,9 маротиба коҳиш ёфтааст. дар давраи ҳисоботӣ кормандони раёсати агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд 25 ҷиноятро ки ба маводи нашъаовар алоқамандӣ дорад ошкор намуданд ки ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд гардидааст. ба ҷуз ҷинояти нашъаҷалобӣ инчунин аз ҷониби кормандони ин ниҳод 39 ҳолати ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба қайд гирифта шудааст. дар ин робита 27 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда 37080 сомонӣ ҷарима ба буҷети давлатӣ ворид карда шудааст. сабаби коҳиши ёфтани ошкори ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар он аст ки аз ҷониби гурӯҳҳои кории ситодии вилоятӣ дар минтақаҳои осебпазири вилоят бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониши ҳуқуқии соҳибони замин ва пешгирӣ намудани рӯйидани растаниҳои нашадори бангдонаи худрӯй корҳои фаҳмондадию пешгирикунанда гузаронида шудааст. мувофиқи таҳлилот дар нимсола якуми соли 2025 ин чунин намуд ҳуқуқвайронкунӣ 35 адад ошкор шуда буд бо моддаи 260 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, яъне наандешидани чораҳо барои нобуд кардани растаниҳои худрӯи нашадор. таҳлилҳои кормандони раёсати агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд нишон медиҳад ки 899 нафар сокинони вилоят ба бемории нашъамандӣ гирифтор мебошанд ва дар қайди маркази наркологӣ меистанд. аз ин шумора 22 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. нашъамандон бештар дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Истаравшан, Исфара ба қайд гирифта шуданд ва бештари онҳо зери табобат қарор доранд. истеъмолкунандагони маводи нашъаовари нави героин 2,8 ва нашъамандони тазиқӣ 4,2 коҳиш ёфта, теъдоди беморони нашъаманд аз ҳисоби коргарон 15,6%, истеъмолкунандагони маводи нашъаовари нави ҳашиш 5,8%, маводи нашъаовари афюн 9,7%, ашхоси синнашон аз 18 то 30 сола 0,7%, нав ба қайд гирифташудагон 53,8% афзоиш ёфта, шумораи нашъамандони синни солашон аз 60 сола боло 13 нафар бетағйир боқӣ мондааст. таҳлил нишон медиҳад ки дар давраи ҳисоботӣ нисбат ба давраи муқоисашавандаи соли гузашта теъдоди нашъамандон дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд 0,4 аз 248 ба 247, Истаравшан 4,7 аз 75 ба 64, Исфара 4,4 аз 91 нафар ба 87, Мастчоҳ 2,3% аз 44 ба 43 нафар, Панҷикен 1,5% аз 194 ба 191, ҷабор Расулов 16,7 аз 6 ба 5 нафар коҳиш ёфта, дар шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров 14% аз 71 ба 81 нафар, Зарафаробод 10% аз 10 ба 11 нафар, Деваштич 14,7 аз 6 нафар ба Вакони Бодом 2,5 аз 39 ба 40 нафар афзоиш ёфтааст. дар вилояти Суғд барои табобати нашъамандон дар марказҳои наркологӣ 90 кат мавҷуд мебошад. дар назди ҳар беморхонаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд махсус ҳуҷраҳои наркологӣ амал мекунад ки дар он бевосита барои табобати нашъамандон корбарӣ мекунанд. дар давраи ҳисоботӣ 18 нафар беморони нашъаманд аз қайди наркологӣ бароварда шуданд ки агар таҳлил намоем қисме аз онҳо шифо ёфтанд.
ва ё бар асари ин беморӣ фавтиданд. ба қайд гирифта шудагон яъне 899 нафар 18 нафар аз қайд бароварда шуданд. ин сабабҳои аз қайд бароварда шудан 5 нафарашон фавтиданд. 5 нафарашон ин ба соли шумо ҷавоб ки яъне тавобат гирифта яъне мӯътадилӣ устувор. 8 нафари дигар иваз намудани ҷои истиқомат, яъне ё ки берун аз ҳудуди ҷумҳурӣ сафар намудан ва муассисаҳои наркологӣ муроҷиат накардан дар давоми зиёда аз 5 сол. баъд агар шаҳру ноҳияҳо гирем аз теъдоди умумӣ аз қайд бароварда шудагон аз шаҳри Исфара 6 нафар, шаҳри Хуҷанд 5 нафар, шаҳри Панҷакен 3 нафар, ноҳияи Айни 4 нафар. дар вилояти Суғд шумораи табибони нарколог 19 нафарро ташкил медиҳанд ки ин шумора барои вилояти Суғд басандагӣ намекунад ва дар шаҳру ноҳияҳои Гулистон, Истиқлол, Бобоҷон Ғафуров, Ашт, Айни, Деваштич ва Кӯҳистони Мастчоҳ норасоии кадр, махсусан наркологҳо ба назар мерасад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.